дар назди сафоратхонаи тоҷикистон дар Москав беш аз 100 нафар аз бадахшониёни муқимии Русия шоми 25 ноябр бо нишони эътироз ҷамъ шуданд. онҳо аз амалиётҳои мақомоти қудратии Тоҷикистон дар ин ҷо норозӣ ҳастанд, ки дар пайи он рӯзи 25 ноябр як сокини Роштқалъа кушта шудааст. мақомот мегӯянд Гулбидин Зиёбекови 29 сола ҳангоми амалиёти боздошт муқобилият нишон дода ва захмӣ карда шуд. ҷамъшудагон талаб доранд, ки сабабгорони марги Гулбидин Зиёбеков боздошт ва ба ҷазо кашида шаванд. рӯзи 25 ноябр даҳҳо сокини шаҳри Хорух ва ноҳияи Роштқалъа дар маркази вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ тазоҳурот карданд. онҳо тобути Гулбидин Зиёбековро бо худ ба назди ҳукумати маҳаллӣ оварда хоҳони боздошт ва муҷозоти сабабгорони марги ӯ шуданд. тавре сокинони маҳаллӣ гуфтанд, Зиёбеков на захмӣ балки кушта шудааст. дар мавриди шахсияти ӯ мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ки Гулбидин Зиёбеков бо гумони даст доштан дар гаравгонгирӣ як корманди прокуратураи Роштқалъа як сол боз дар кофтукоб қарор дошт ва ҳангоми боздошт бо туфангча муқобилият нишон дод. мақомот дар эъломияи расмӣ танҳо захмӣ шудани ӯро зикр карда буданд. маълум мешавад, ки ӯ пас аз бардоштани захм вафот кардааст. Гулбидин Зиёбеков, ки 29 сол дошт, аз нафарони пурнуфуз дар минтақаҳои Шоҳдара ва афроди наздик ба Амриддин Аловатов, яке аз лидерҳои ғайрирасмии Бадахшон ба шумор рафтааст. ӯ солҳои пеш дар Русия дар муҳоҷирати корӣ қарор дошт, вале баъди ихроҷаш аз Русия дар Шоҳдара кору зиндагӣ мекард. ӯ рӯзи 25 ноябр соати 11:30 ҳангоми амалиёти боздошт бар зидди кормандони ҳифзи ҳуқуқ муқобилияти мусаллаҳона нишон дода, аз тапончаи тамғаи Макаров, ки ғайриқонунӣ дар ихтиёраш қарор дошт, оташ кушод. дар натиҷаи оташи ҷавобӣ ҷинояткор захмдор гардид, гуфта мешавад дар изҳороти прокуратураи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. ба гуфтаи прокуратура, аз ҷойи ҳодиса тапончаи МП бо як тирдон ва 5 тир гирифта шудааст. мувофиқи фарзияи тафтишот, Зиёбеков бо ҳамдастонаш аз гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ 1 феврали соли 2020 ёрдамчии прокурори ноҳияи Роштқалъа Абирзода Аро гаравгон гирифта дар деҳаи Анҷим ва бар ҷангали ҳамин ноҳия муддати 8 соат мавриди латукӯ ва шиканҷа қарор дода буданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба Зиёбеков ва ҳамнаслаконаш аз тарафи прокуратураи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид, вале ӯ ва шарикони ҷиноятпешааш даъватҳои чандин каратаи мақомоти тафтишотиро нодида гирифта барои додани нишондод ҳозир нашуданд. аз ин рӯ дар кофтукоби расмӣ қарор доштанд.